салом дӯстони азизи ман, созен хубен, ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Видеои имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад, дастгириҳотонро фаромӯш накунед. Беҳтаринои ман ҳамаи шумо дар раҳмат, ки маро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, вақти қимати худтонро дариғ намедорем. лайкотонро бимонед, баъд видеоро тамошо кунед. Беҳтарино. салом бонувони азиз, фурсати он расид ки ман худро ҳамчун тоҷикзане ки унвони бриллиантови мастерро дар ширкати атомии Корея соҳиб гаштааст шинос намоям. исмам Шоира. тӯли 1 сол аст ки аъзои ин ширкатам ва бо сари баланду дили пур ба шумо мерасонам ки беҳтарин ширкат, беҳтарин кор, беҳтарин маҳсулотҳо барои зебогӣ, барои саломатӣ ва дар навбати худ даромадҳои пулиро аз ширкати атомӣ гирифта метавонед. маблағҳое ки айни ҳол дар навор мебинед, ин ҳама самараи меҳнатам дар ширкати атомист. бонувони азиз, айни ҳол маоши якмоҳаи ман аз 200 000 рубли русӣ иборат аст. бо дараҷаи фаъолияти кориям рӯзторӯз маошам зиёд гашта истодааст. бонувони гиромӣ, метавонед бо ширкати мо ҳамкорӣ намоед ва хусусан худи ман Шоира роҳу равиши корро ройгон меомӯзонам. барои маълумоти пурра оиди кор метавонед ба рақамҳои рӯи экран занг бизанед. духтарои хушрӯи ман, майҷа шуморо қатъи апай Зайнабҷон шинос мекунам, ки дар ширкати Фаберли кор мекунам. Мехоҳам шуморо ба кор даъват кунам. ширкати атомии корейский ширкат ай. духтаро, шумо ҳамагӣ як бор дар 200 сомони тоҷикӣ харид мекунед. тамом. балотон намесӯзад духтаро, айзвания намеғалтен. шумо бисёр одам кофта намегарден. як бор харид мекунед дар 200 сомон, аъзои ҳамун компания мешен. 2 та одама дар тактон регистратсия мекунед. аллакай шумо ҳар ҳафтае ойлик мегиред. духтаро, марҳамат кунед, кор кунед, пушаймон намешед. духтарои хушрӯи ман, видеои имрӯза намхали ай видеои пешинае ки ман 3 сол пеш, 2 сол пеш, худо дурӯғ гум накунад, дар ютуб партофта будам. ман аввал влоги хидма доштам. гуфтиам гапо ки ман блогериро нав сар накардам. ман аямун соло видео мепартофтам, лекин хушрӯй истифода намебурдум канал ман. як рӯз мепартофтам, як ҳафта, як моҳ намепартофтам. рости ӯ вақто шавҳарам намемонд интернет пинтернет. худаш видео мекард, худаш монтаж мекард, худаш мепартофт. ман дар телефонам интернет надоштам. барои он қадар канал ман пеш бурда наметонистам, намебурдум пеш да. ки ҳозир ки боша канал дар дасти хидмат, хеле форам истифода мебарам шаб ва пеш бурдумша. барои ҳам қадар духтаро, ман хостам имрӯз видеояму чанд сол пешинаро шумо дамоном тамошо кунед. духтаро, инҷа квартираҳои пешина монда будем. хостам ки шумо дар партом шумо тамошо кунед ва бидонед ки ман нав саркардагӣ нестам. 1 сол наштагӣ ай мисол сар кардан. ман уже 3 сол 4 сол ки дар ютуб видео мепартом. духтарои хушрӯи ман, инҷа мехоҳам ки ҳама одамое ки дина беҳад гапҳои бад навистан, мисол гапҳои безеби бад нависондан, ҳамвора 1-2 калима ҷавоб битам. ҷавоби ахмақ сукут ай, не ки ман мехоҳам ки 1-2 ташта ҷавоб битам. духтаро, бисёриш нависондиянд ки ты як кӯдак дорӣ, тра шуд оли мепартоя, мерава зан мегира, места қатъи якта кӯдак. ами гапа одами беақл гап мезана. одами баақл ҳеҷ вақти гапа гап намезана, барое ки аллоҳи меҳрубон худаш фарзанд метия, худаш мегира. ва кай ки бихоҳа анамон вақт фарзанд метия. кадомида бихоҳа метия, кадомида нахоҳа наметия. ку ҳами бандаи ман сабр мекуна. барои он қадар мо қатъи шавҳарам мисол ай худо дар зур нестем. мо ҳама вақт худоро шукрона мекунем беандоза, ки мо да як духтараки нозанин додагӣ ай. ва фикршам намекунем ки мо дигар кӯдакдор намешем. ҳама вақт ба умедем ва худоро зора ҳам мекунем ки худованд фарзанддормон куна. дар фикри хеле чизои бад нестем. бигем менависанд ки чи чанд там хали нависонда, ман 1-2 таша адобрид кардам, чанд таша заблокировать кардам да. тра шуд мерава зан мегира. охай майлиш кайки ки зан гирифт, баъд биген ҳамучен
ва шояд ки ман ҳомиладор бошум дар подписчикам нагуфта бошум, барое ки бигӯм ки ман таваллуд кунам, баъд сурпризшон шава, хирсанд шаванд. барои он қадар духтаро ҳар хел гапи бад нанависонен. аввал прежде чем гапа задан фикр кунен. ҳамаи мо инсонем, одамем, бандаи худоем. чӣ хел дилтон мешава ки дили як бандара меранҷонен. агар кеми рост меган ҷон та ба ҷони ҳами одамои гандаи дилсиёҳ бимонӣ, одам намешаванд. ҳами ростай одами бад ҳеҷ вақт одам намешавад. 100 гапш бизанӣ бефоида ҳай. не ки шояд ки аллоҳи меҳрубон дар дилотон инсоф тавфиқ медозаву одаморо гапи бад намезанен. уболай бахто дили як каса меранҷонен. беҳад гуноҳи сахтай. меган дил ба даст ор ки ҳаҷи акбар аст. шуморам дил ба даст биёрен, як гапи хуб бизанен. ҳами 40% одамо барои бадии дигароро мехостиянд. 60% хушбахтӣ мехоҳанд, дуои нағз мекунанд. 40% мехоҳанд ки ҳами бадбахт боша, кироми хичон, да ҳами фақат хичон хушбахт бошанд. хеле накунен. вақте ки як ҳадис хондум, навистагие ки вақте ки дар ҳаққи бародари муъминат, хоҳари муъминат, апаи муъминат, мусулмонат, яъне ки дуои нек мекунӣ, худованд ӯ дуои тура чанд баробар дар худат хубиёро мегардонад. барои он қадар дуо кунен, хуб шавен. ай гандагӣ ҳеҷ фоида нест. дар дунёи дурӯза гандагӣ накунен. ин саволҳои бемаънии шумо омада интересниям нестаю. ман хостум ки ҷавоб диҳам. камакак зиқам шидум, хостум ки ҷавоб диҳам. духтарои хушрӯи, ман омада иҷа дина чӣ кардам? приловка тайёр кардам. приловкаи бе гӯшт тайёр кардам. иям мувофиқи талаби хетеро ай духтаро, ки мегӯянд ки мембри гӯшт бихарӣ. ба фикрам ки видеои пешинаи маро тамошо кардагӣ нестанд. барои он қадар мегӯянд ки мембри гӯшт бихарӣ. мо ай гӯштхӯрира дилбеҳазурак шидагием, касал шидагием, отравит шидагием. ай гӯштхӯрӣ дили мо мондагӣ ай духтаро. ман умуман намехӯрам. шавҳарам мегӯяд яке боша мехӯрам, постоянно намехӯрам мегӯяд. духтари ма ку ай аввал нағз намедид гӯшти гова. гӯшти гова ман худам бегӯшт авқот намехӯрдам. ҳозир боша наметавонам ҳамон гӯшта хӯрда. барои он қадар прежде чем як гапи ганда гуфтам, бо мегӯям ки бидроем видеои пешинаи маро тамошо кунем, баъд фикрои галӯи гихтона бинависонем. ҷа духтаро ҳинам хеле приловкаҳа кардам, шумода навор кардам. нем приловкаро ман тар накарда кардам духтаро. ҳичи хушруак мепаза. баъзеҳо мегӯянд ки намепаза приловкаҳои мо. ҳами як сар ки ҷӯшид пастакш бимонен хушрӯчиҳои ма. иншолло ки приловкатон ба маза мешавад. ман имрӯз сарости ма инам хеле даравда гем тайёр кардам да. акиқа шавҳарам кади қахидам даравда тайёр кардем духтаро. айҷада боша рулета набриди гуфтен. ман хостам ки дар ин навор бимонам. ина рулетака бридам. ин хеле болаззатакай. шуморам ҳатман тайёр кунен духтаро. ва бисёрит гуфтен кремкниша нишон надодай. очам занг зад ҳамон вақта. ҳаёдам биромад ки дигар видео кунем. ба шумо писанд меояд. ба мо иштиҳои таом. ёсаминҷон ассалом намегем? подписаться кунем. класса буҷиқем бо мегӯянд ки дар ислом гуфтиянд ки бояд 4 зан бигирӣ. ҳо ман медонам, не ки дар ислом гуфтиянд ки агар шароитат бираса 4 зан бигирӣ. оли мо ба о қадареро нарасидаем ки шавҳари ма 2, 3, 4 зан бигира. баъд дар тоҷикистон мумкин нестай чанда зан гирифтан. ҷаноби олӣ запретит кардагӣ 2-3 зан гирифтана. барои он қадар ҳар гапи лишни назанен. ягон гапи зиёдӣ гуфта бошам, ай ҳаматон бахшиш мепурсам. касе ки гапҳои хуб навист, ай ҳаматон миннатдорам. ҳаматон аз барои Аллоҳ дӯст медорам. ай гапҳои ма хафа нашен. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.